рӯзи 20 феврали соли 2026 дар доираи нақшачорабиниҳои донишгоҳи давлатии молия ва иқтисодии тоҷикистон таҳти унвони артиши миллӣ сипари боэътимоди давлат ва кафили сулҳу суботи кишвар бо иштироки муовини фармондеҳи қушунҳои зудамал полковник маҳмадизода лоиқ ва муовини сардори шуъбаи интизоми ҳарбии раёсат оид ба корҳои сиёсии тарбиявии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон полковник ҷуразода абдулмаҷид гулаҳмад доир гардид. пас аз садо додани суруди миллӣ ректори донишгоҳ саторзода бобоҷон абдуҷаббор чорабиниро ифтидо бахшида изҳор дошт ки дар таърихи давлатдории миллатҳо падидаҳои нодире ба вуқӯъ мепайванданд ки омили худмуайяннамоии милливу давлатии онҳо мегарданд. таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон барои миллати мо намунаи беназире аз чунин рӯйдодҳо ба шумор мераванд. мавсуф дар идомаи суханронии худ зикр намуд ки таъсис ва рушди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бо номи таҳкимбахши сулҳу суботи миллӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон зич алоқаманд мебошад. маҳз бо ташаббус ва роҳнамоиҳои сарвари давлати тоҷикистон заминаи ҳуқуқии таъсиси артиши миллӣ фароҳам оварда шуда нерӯҳои пароканда муттаҳид гардиданд, сохтори ягонаи идоракунии ҳарбӣ ва аввалин қисмҳои ҳарбии миллӣ таъсис ёфтанд. бо сарпарастии пешвои миллат ба рушди заминаи моддию техникии қувваҳои мусаллаҳ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир гардида дар ин замина инфраструктураи ҳарбӣ тадриҷан таҷдид ва муассисаҳои таълимии ҳарбӣ таъсис ёфтанд. марҳила ба марҳила сатҳи омодагии ҷангӣ ва касбии хизматчиёни ҳарбӣ баланд бардошта шуда ҳамкориҳои байналмилалӣ дар соҳаи амният ва мудофиа густариш ёфтанд. бобоҷон саторзода аз роҳи пурпечу тоб вале пуршарафи таъсисёбӣ то ташаккулу такоммули қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистон хотиррасон гардида афзуд ки ҳарчанд ин нерӯ дар шароити душвор ташаккул ёфт вале ҳамакнун ба яке аз сутунҳои асосии давлатдорӣ табдил ёфтааст. таҷрибаи ташаккули он нишон медиҳад ки танҳо ваҳдат иродаи қавӣ ва ҳисси баланди ватандӯстӣ метавонад пояҳои амнияти давлатро устувор гардонад. ин аст ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳ ба нерӯи муташаккил ва касбӣ табдил ёфта дар таъмини амнияти миллӣ ҳифзи сарҳадҳои давлатӣ ва мубориза бо таҳдидҳои замони муосир нақши муҳим мебозанд. сипас муовини фармондеҳи қушунҳои зудамали вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон полковник маҳмадизода лоиқ низ дар баромади хеш аз нақши таърихиву мондагори пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар таъсис ва ташаккули қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистон тавсиф намуда афзуд ки маҳз сиёсати хиратмандона иродаи устувор ва талошҳои пайвастаи роҳбарияти давлат имкон дод ки артиши миллӣ аз марҳилаи ташаккули душвор гузашта имрӯз ба нерӯи боэътимоди ҳифзи истиқлолият ва амнияти кишвар табдил ёбад. боиси сарфарозист ки қувваҳои мусаллаҳи кишвар ба яке нерӯи муташаккил касбӣ ва муосир табдил ёфта дар таъмини амнияти миллӣ ва муқовимат ба таҳдидҳои замони муосир нақшаи калидӣ мебозанд. ҳоло хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ мактаби ҷасорат матонат интизом ва садоқат ба арзишҳои миллӣ маҳсуб меёбанд. сарбозону афсарони тоҷик бо ҳисси баланди масъулият ва садоқат ба савганди ҳарбӣ рисолати муқаддаси худ ҳифзи истиқлолият тамомияти арзӣ ва амнияти давлату ҷомеаро бо сарбаландӣ иҷро менамоянд. дар бахши дигари ҳамоиш барномаи фарҳангии фарахбахшу дилнишини шуъбаи фарҳанги донишгоҳ таҳти роҳбарии аълочии фарҳанги тоҷикистон ҷурамуроди муҳаммадназар манзури аҳли толор гардид. дар фароварди чорабинӣ як қатор омӯзгорону кормандон ва меҳмонони ҳамоиш бо ифтихорномаи ректори донишгоҳ сарфароз гардонида шуданд.